алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Рӯзатон бахайр бошад. Имрӯз кати мо дар ҷонам корвон омадем. хоҳарам мебиёд гуфта як-ду чӣ харид кардан дар кор, пуфаку ҳамин хел чизо бояд гирем. инҷо чизои солинавӣ бировардиям аллакай. курси русӣ бошад 151. инҷа да камакак чизои либосакҳои духтарака нишон метиҳам. беҳад либосакҳои хушрӯ ва качествои ҳамаш нақс дорад. дар Россия дар ҷамъ хел либосҳои хушрӯако нест. бинанд чӣ хел аҷоиб либосҳои зебо. якбора ҳаминҷа мевагӯя мехарем, баъд гирифта мебарем. нархҳои писта бинед духтаро аз 80 сар кардагӣ. духтаро ҳамхе кукурузаки бамазаки донаш 20 дирам.
омадем. аз ман ба шумо нишон медиҳам ки чӣ гирифтам. ман ин вай ҳастку пасдоҳое ки пахтагул ҳастку ай ҳамин ям пачкаша гирифтум. ино донаки намефурӯхтем 6таша. иноя ман барои Россия гирифтагиум. ин хеле гулош ҳам хеле ай ҳас ма мебардорам бидае шумо. ин хел поя дора 6 дона яй 6 донаша 40 сомон гирифтем. 45 сом гуфт ба 40 сом дод. усумерем ки ҳамин худаш 40 сомони буда ҳамин 6 донаш. ина гирифтем. бо аз амино вай гирифтам косаша гирифтам. гуфтам ҳар дафъе ки ами корвон мерам кам кам гирум зато пасудоам буд. духтаро 10 та коса гирифтам. ина амин гули пахта 10 та коса гирифтам. гуфтам 12 та гирим ки модарҷонам гуфт ки 10 таш басай бисёр чӣ мегири бурдани ина гуфта. ба духтаро ҳамин хел духи фурӯшо бисёр шудиам. за ҳамин 2 та ҷойда буд як та дигаш маҷбур дорам ҳамин хел ки гир якташа мегири як та дигаш падарка нахо очада нахар ягане ман гуфтам худам фаберли кор мекунам. ба маҷбур шудем 100 сомон ҳамин як духия гирифтем. дуюмаш падарка додад монад. ино вай будан. ино стандартник меган ҳам мардона мезада ҳам занона. гуфтам хай худам ки назанам шавҳарама мебарам ва ё мезанам падарка мебарам да ай тоҷикистон. ина яташ ай модарҷонам яташ ай худам. бо хай якта скатери сафед гирифтем барои хоная. ина бозози якта лопатка кати кисточкаш гирифтем. барои хоҳарам омадан пуфак гирифтем. 2 намуд пуфак бо ин хелиошам бо барои ороиш медодай хеле кашолак мекадай ай ин ай якта перчатки бо ин хеле косачаи оҳани ай бо якта дига ин хеле дастмолча гирифтем. ина 10 сомон 5 та дора 10 сомон бо айно калонаш 15 сомони. ин барои амин гудак гирифтем да барои кудаки майда. баъд ин хеле румолчаҳо гирифтем. барои духтар ман румолча гирифтам. як донаш 5 сомон бисёр ҷода 10 сомони аҷо рафтем 5 сомони гуфт ба 2 дона гирифтам. мхел ин ай сар намечуртам хел хушрӯ меиста 2 та мхел расветка гирифтем. баъд амин халат хардаги будум ку духтаро майда буд ҳамна бурда алиш кардум болои бо 5 сомони дига додум ба алиш кардан. духтари калоним дошту идиюмгӣ надошт. ина ҳамин 5 сомон додум болои ба алиш кард ки 85 сомон ғалтида. бо инҷада ҳар семонда як хела об гирифтем. дарунаш ғавсаки хушрӯй. иноя 70 сомонӣ гирифтем. 3 та мегирим гуфтум 70 сомонӣ додак бай набинем хе ғавсаки хушрӯяй. ина ҳар размер яташ ай худам яташ ай духтари дуюмгим якта дигаш ай духтари якумгим ҳар семон як хела гирифтем. ба духтароз ини хели сатро бромадагиай ранги ваяй шапка бурин бо инҷа шабинен хел вай дорад барои гардан инсу сатра. ина иноя 5 сомонӣ гирифтем. набинен чӣ хел хушрӯяй. ин моли Турсия будай ҳар ҷода набудай редки ҷо пайдо мешаванд. духтарако дадидум да сарош маҳқул шуд. ба и 2 дона гирифтум. гуфтум агар ки сарда хушрӯ иста бо хай ягон расветка дигаша мегирем барои Россия хушрӯай ғавсаки хушрӯ. ина 2 та расветка гирифтем. хай ҷода ята ласина барои худма гирифтум. бо якта дига ба муҳаммаҷонани хеле брижачаҳа гирифтем свети зардак 10 сомон гуфт и барои дарони хона хушрӯяй. ин яча барои Микаил инша барои Халиҷон ина иш барои Муҳаммадҷон. иноя бибиш харида. ина даронаша биен чӣ ғавсаки хушрӯяй. иноя ҳар сеша бибиҷон харид барои набироша. иҷода бо якта дига михе резинка барои духтар ма харидам штоби ки вайда куртак кунам. михе резинкаои ми обичняко. хай хулас хариди мо ирӯзашда намеқадар буд. ай косаорам модарам ай ҳамин харидан ами косао ва ё 6 та гирифтану ма 10 та.
нем қадар харид кардем ирӯзашта. Бо духтарони хеле резинка гирифтем. Я пачка айнаи гирифтум. ҳар як таяминоя 2.5 сомонӣ, 3 сомонӣ, инаеш 3 сомонӣ буд. бо дута дига ойнача барои духтароя гирифтум. ино 5 сомӣ гуфтак ба дута гирифтум. айниё ҳамаш 2.5 3 сомон, 2.5 сомон, ягонташ 2 сомонӣ. аин пачкаи ин 11 сум буд ё 14 сум буд. аин пачкаш ин хеле ҳар хелак резинкашон гирифтум барои Россия бурдан. бо ҳар вақте ки рафтум кам кам гирум резинка иҷо бо беҳад хушроида уҷаам боша фақат мегирам резинка. ами духтарда чӣ хелай фақат резинка гум мекунем. салом алейкум духтаро. имрӯз хонаи апам дераждени ҷианум ҳаста. чӣ хеле ки дина гуфта ҳозир бошад мо рафтаистем ҳамроҳи хоҳаром, апом, ҳамроҳи модарҷонам, кӯдако ҳама каса ӯзи денраждени рафтаистем. ҳаво беҳад гарм тоҷикистонда. вообще хунук намехӯрида мехе гарма ки хушрӯ беҳад ҳавои нақс кардагиай. духтаро омадем пояндоз бинем чихел куҷое равӣ ба қадр ба пояндоз медароӣ. дастархонашон чихел зебо. فازت بقلبي خير المرسلين في العلم فاقت علم كل العالمين. خبر جليل يزفه جبريل يجوب الدنيا. عائشة حبك الله حب من يحبه فصرت حب الناس لقلوب المسلمين. بنت أبي بكر حبيبي رفيق النبي رسول الله. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في عطفه لليتامى دفا. مصطفى مصطفى منبع للصفا سيد الأنبياء مشعل في الوفا. كان في عطفه باليتامى دفا. динаи хотирам баромад ки нархи обуфоямонам нархи обуф бошад 1599 рубл. боз ман арзон мекунам ба нархи худам метиҳам. духтаро агар заказ карданӣ бошед кайн духтаро бинед ба шумо писанд омад. манам мехел обуф ҳама катич холам румолам ва сумкачам мехел ҳамаша комплект кардам. хайр духтаро ба ҳамин влогамро ба охир мерасонам. то влогҳои оянда сарбаланду хонобод бошед.